Ассалому алайкум, бинандагони азиз. Муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз дар барномаи иттилоотии Ахбор пешкашатон мегардад. Дар студия бо шумо Ҷавоҳири Аҳмадзод. Ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои бунёдкориву созандагӣ дар вилояти Суғд бо маром идома дошта, ин самти корҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои агросаноатӣ ва ҷамоатҳои деҳоти он вусъат мегирад. Дар ин раванд дар шаҳри Конибодом бунёду ба истифодадиҳии 506 иншооти ҷашнӣ ба нақша гирифта шуда, то кунун 449 адади он мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. Ба истиқболи 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидани солҳои 2019-2021 тибқи нақши чорабиноҳои таҳриршуда дар ҳудуди ҳамаи шаҳру ноҳияҳо корҳои бунёдкориву ободонӣ дар мадди назар қарор гирифта, ин самти кор бо ҷалби соҳибкорон, дарёфти маблағҳои зарура, кӯмаку дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳо идома дорад. Чунончи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом низ то фарорасии ин ҷашни бузурги миллӣ бунёди 506 адад иншооти кору хизматрасониро ба нақшаи корӣ гирифта, то ба имрӯз 449 адад иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст ва таи 3 моҳи боқимонда 57 адад иншооти ҷашнии дигар, ки алҳол сохтмонаш идома дорад, бояд ки ба истифода дода шавад. Чунончи бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд бинои нави мактаби рақами 7 дар шаҳри Конибодом бо 480 ҷойи нишаст ва мактаби рақами 52 дар ҳудуди ҷамоати Ортиқов бо 240 ҷойи нишаст бунёд шуда истодааст. Ҳамзамон бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом бо ҷалби соҳибкорону аҳолии саховатманд ва маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр бунёди синфхонаҳои иловагии мактабҳои рақами 32 ва 35 дар ҳудуди ҷамоатҳои Патар ва Ортиқов ва сохтмони бинои нави Кӯдакистон дар ҳудуди ҷамоати Лоҳутӣ бо маром идома дошта, ин иншоот дар арафи таҷлили 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода хоҳад шуд. Дар соли 2021 бошад 100 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 43 иншоот супорида шуд. Аз он ҷумла майдончаҳои варзишӣ 33 адад ба нақша гирифта шуда, аз он ҳозир 25 адад майдончаҳои варзишӣ супорида шуд. Дар 8 адад майдончаҳои варзишӣ корҳо рафта истода, то моҳи сазовор пешвоз гирифтани рӯзи истиқлолият супорида мешавад. Ҳозир аз сабаби он ки як кӯдакистони дар ҷамоати деҳоти Лоҳутӣ садамавӣ буд, аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокими давлати шаҳри Конибодом ва соҳибкорон ва аҳолии ҳамин деҳаи Лоҳутӣ барои 140 нафар кӯдакистон сохтмон рафта истодааст. Мана ҳоло ошонаи дуюмаша корҳои сохтмонии ғиштчинӣ рафта истодааст. Тавре ки қаблан зикр кардем, алҳол бунёди 57 иншооти дигари ҷашнӣ идома дорад, ки он иборат аз сохтмони бинои Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, нишони давлатӣ, лавҳаи ифтихорӣ, майдонча ва ҳавзҳои шиноварӣ ва дигар иншоотҳои кору хизматрасониро фарогир аст. Ёдовар мешавем, ки таи 3 моҳи боқимонда то 30-юмин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи иншоотҳои ҷашнӣ ба нақшаи корӣ гирифта шуда дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо бояд ки ба истифода дода шаванд ва ин самти кор муташаккили бештарро дар корҳои сохтмонӣ тақозо дорад. Ҳамасола санаи 14 июн рӯзи байналмилалии донорҳои хун қайд карда мешавад. Ба ин муносибат дар филиали муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар вилояти Суғд моҳонаи хунсупории ихтиёрӣ гузаронида шуд. Бахшида ба ин сана донорҳои собиқадор ва пешсафони филиали муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии хун дар вилоят қадрдонӣ карда шуданд. Шурӯъ аз соли 2005 ҳамасола дар ҷаҳон 14 июн рӯзи ҷаҳонии донори хун ҷашн гирифта мешавад. Ин рӯз ба муносибати зодрӯзи ҷарроҳи австриягӣ, барандаи ҷоизаи Нобелӣ Карл Ландштейнер, ки аввалин шуда гурӯҳи хунро муайян кардааст, бахшида мешавад. Мақсад аз таҷлили ин рӯз ҷалби таваҷҷӯҳи аҳли ҷомеаи ҷаҳон ба муҳимияти супоридани хун, тозагии он ва ҳамчунин ибрози сипос ба донорҳо мебошад. Зеро донори хун шудан имкон медиҳад, ки ҷони чандин беморон аз марг наҷот дода шавад. Дар вилоят филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии хун амал менамояд ва донорони зиёдро ба ҳам овардааст. Мағфират Қаюмова бори нахуст аст, ки ихтиёран хун месупорад ва бо ин амали худ барои наҷот бахшидан ба каси эҳтиёҷманд кӯмак мерасонад. Ман имрӯз бори аввал хун супурда истодаам. Саломатиам нағз. Он одамое, ки чандин маротиба омода супоридаанд, аз онҳо тавсия гирифтам ва онҳо тавсия доданд. Ба андеши мутахассисони соҳаи тиб, хунсупорӣ ба саломатии инсон фоидаовар буда, он бемориҳои системаи рагҳои хунгард, ишемияи дил, сактаи майнаи сарро пешгирӣ менамояд ва системаи иммунитети шахсро низ мустаҳкам менамояд. Аз 17 май то ҳамин рӯза нисбат ба соли 2020 хеле зиёд, қариб 150 нафар зиёд мардум омада хуни худро супориданд ба тариқи беподошӣ. Мана то ҳамин рӯза 940 нафар хунсупорӣ намуданд. Аллакай ҳозир имрӯз идома дорад ҷамъоварии хуни донории беподошӣ. Мо интизор ҳастем, ки аз 1000 нафар зиёд мешавад. Хуне ки мардум имрӯз месупорад, дар давоми ҳамин марафон барои мардум, мизоҷое ки муҳтоҷ ҳастанд, барои онҳо ба тариқи ройгонӣ ёрӣ расонида мешавад. Таври мутахассисони филиал таъкид доштанд, ҳар як хунсупоранда аз муоини тиббӣ гузаронда мешавад. Барои ин дар марказ тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст. Барои хунсупоридан синну сол ва вазни хунсупоранда аҳамияти муҳим дошта, набояд ӯ аз 50 килограмм кам набошад. Сокинони вилоят, махсусан ҷавонон, аз аҳамияту зарурияти хунсупорӣ огоҳ буда, бо дарки масъулият хунсупорӣ менамоянд. Баъди аз муоинаи духтур гузаштан дар шӯъбаи донорӣ ба шӯъбаи коркарди хун интиқол дода мешаванд ва дар ин ҷо аз донорҳо ба миқдори аз 200 то 250 миллиграмм хун гирифта мешавад ва донорҳое, ки баъди хунсупорӣ дар давоми баъде ки таҳлилҳои онҳо муайян карда мешавад, қариб аз 10 намуд зиёди таҳлилҳои онҳо муайян карда мешавад, вақте ки таҳлилҳошон ҳамаш агар манфӣ бошанд, метавонанд дар давоми ҳар 3 моҳ омада хун супоранд. Вобаста ба ин рӯз дар филиали мазкур ҷамъомад доир гардида, назди ҳозирин директори он сухан намуда, ба ҳамаи донорон арзи сипоси худро баён дошт. Зикр карда шуд, ки ҳамасола аз ҷониби муассисаи давлатӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят чорабиниҳои гуногун доир карда мешаванд. Мақсад аз баргузории онҳо ҷалби бештари мардум ва бисёр намудани донорҳои ихтиёрӣ мебошад. Дар вазъияти тантанавӣ як қатор донорҳо ва пешсафони соҳа бо сипоснома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. Дар навбати худ директори филиал дар суҳбат ба мо гуфт, ки ба таври лозимӣ хун захира гардида, дар минтақаҳо гурӯҳи сайёр фаъолияташро ба роҳ мондааст. Ин тадбир барои таъмин намудан бо хун хеле саривақтӣ мебошад. Қайд кардан зарур аст, ки баҳри дастгирии соҳаи трансфузиология ҳамасола аз ҷониби муҳтарам раиси вилоят 132 ҳазор сомонӣ барои дастгирии оилаҳои камбизоат ва бо хун ва ҷузъҳои он таъмин намудани онҳо ҷудо карда мешавад ва ин табақаи беморон аз марказ ҳангоми дар беморхонаҳо бистарӣ шудан ройгон бо ин ҷузъҳои хун таъмин карда мешаванд. Имсол низ бо дастгирии муҳтарам раиси вилоят барои беморони гемофилия ва Вилибранд, ки яке аз табақаҳои ниёзманди аҳолӣ ба шумор мераванд ва ҳамаи онҳо муҳтоҷи ҷузъи хун криопреципитат мебошанд, маблағ ҷудо карда шуд, ки мувофиқи ин ҳамаи беморон дар соли 2021, беморони гемофилия ва Вилибранд, бо ҷузъи хун криопреципитат ба тариқи ройгон таъмин карда мешаванд. Дар ин рӯз ба филиали муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии хун дар вилояти Суғд донорони зиёд омада, ихтиёран хун супориданд. Тадбири мазкур на танҳо ба саломатии онҳо нафъ дорад, балки як нафар шахси беморро наҷот медиҳад. Дар шаҳру деҳоти Истаравшан ҷиҳати истифодаи самараноку оқилонаи заминҳои корам тадбирҳои мушаххас андешида шуда, деҳқонони минтақа дар таъмини амнияти озуқаворӣ саҳми босазо мегузоранд. Хоҷагидорони шаҳр соли ҷорӣ майдони кишти картошкаро назар ба соли қаблӣ то 190 гектар зиёд намуда, азм доранд бо риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ ҳосилнокиро низ боло баранд. Барои расидан ба амнияти озуқаворӣ дар вилояти Суғд аз ҷониби хоҷагидорон ба истифодаи мақсадноку оқилонаи замин таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, деҳқонон анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзиро кишту парвариш менамоянд. Шаҳри Истаравшан яке аз минтақаҳои кишоварзии вилоят ба ҳисоб рафта, хоҷагидорон бо мақсади ба даст овардани ҳосили фаровони анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ ҷаҳду талош меварзанд. Дар ҳудуди шаҳр беш аз 9200 адад хоҷагии деҳқонӣ арзи ҳастӣ дошта, саҳми ҳар яки онҳо дар таъмини амнияти озуқаворӣ назаррас аст. Соли равон кишоварзони минтақа бо мақсади иҷроиши дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва баҳри боло бурдани истеҳсоли картошка майдони киштро назар ба соли қаблӣ то 190 гектар зиёд намуда, то кунун аллакай ба таъмини нақша дастёб гардиданд. Бино ба иттилои кумитаи замини шаҳр, то ба имрӯз дурнамои кишти картошка ҳам дар хоҷагиҳои деҳқониву ҷамъиятӣ ва ҳам заминҳои наздиҳавлигии шаҳрвандон барзиёд таъмин гардидааст. Бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ, самараноку оқилона истифода бурдани қитъои замини кишоварзӣ ва ҳамчунин қитъои замини наздиҳавлигӣ ҳамарӯза аз ҷониби кумитаи идораи замини шаҳри Истаравшан якҷоя бо раёсати кишоварзии шаҳр, ҷамоатҳои деҳот ва сохторҳои марбута корҳои лозима ба роҳ монда шуда истодааст, ки дар натиҷа дар ҳудуди шаҳри Истаравшан ҳамаи заминҳои кишоварзӣ самараноку оқилона мавриди истифода қарор дода истодаанд. Тибқи дурнамои нақшаи таҳсилгардида ба шаҳри Истаравшан 2100 гектар бояд кишти картошка гузаронда мешуд. Мана ба хоҷагиҳои деҳқонӣ ба ҳамин рӯз ман гуфтанӣ ҳастам, ки аз нақшаи тасдиқшудааст ҳар баландона ҷомеаи меҳнатии хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр баромаданд. Баробари хоҷагидорон сокинон низ дар кишту парвариши анвои гуногуни маҳсулоти кишоварзӣ мутобиқ ба иқлим фаъолнокӣ нишон медиҳанд. Мирғафур Умаров дорои 10 як замини наздиҳавлигӣ буда, ҳар як ваҷаби онро самаранок истифода мебарад. Номбурда соли ҷорӣ дар 5 яки он картошкаи барвақтӣ кишт намуда, ҳамроҳи аҳли оилааш барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ заҳмат мекашад. Айни замон нашъунамои картошка мутобиқи мақсад буда, интизор меравад, то ҳосили хубу дилхоҳ ба даст оварда шавад. 10 сотих участки назди ҳавлигӣ дорам. Дар он дар 5 сотихаш кишти картошкаи баҳорӣ мегузаронам. Аз нашъунамои имсола картошка маълум, ки ҳосилнокиш хуб мешавад, барои он ки аллакай маълум обёрияш хуб, агротехникаш гузаронда шудааст. Аз ин маълум мешавад, ки мо 350-400 центнер картошка мегирем. Ман картошки аз участки назди ҳавлигӣ гирифтаамро барои эҳтиёҷи оили худам сарф мекунам, боқимондаашро барои бозори истеъмолӣ бароварда, барои аҳолӣ мефурӯшам. Баробари Мирғафур Умаров дар тамоми манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон метавон истифодаи мақсадноку оқилонаи заминҳоро мушоҳида кард, ки ин гувоҳи татбиқи воқеии дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат дар маҳалҳо мебошад. Дар вилояти Суғд солҳои охир таваҷҷӯҳ ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ зиёд гашта, дар доираи нақшаҳо оид ба ислоҳот дар соҳаи маориф ва амалисозии барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо соҳибкорону шарикони рушд тадбирҳо амалӣ гашта, дар ин замина муассисаҳои нави таҳсилоти томактабӣ бунёд ва аз навсозиву барқарор мегарданд. Масалан, дар шаҳри Хуҷанд давоми 2-3 соли охир шумораи кӯдакистонҳои нав зиёд гаштааст, ки ин раванд ба фарогирии шумораи ҳарчи бештари кӯдакон ба зинаи аввали таҳсилот мусоидат менамояд. Барномаи давлатии рушди соҳаи томактабӣ, ки тибқи нақшаҳои ислоҳот дар соҳаи маориф амалӣ мегардад, пеш аз ҳама ба баланд бардоштани сифати таълиму тарбия равона карда шуда, он ҳамчун зинаи нахустини таҳсилот дар ташаккулёбии ҷаҳони маънавиву зеҳнии кӯдакону хурдсолон нақши асосӣ мебозад. Амалисозии барномаи мазкур дар доираи маблағгузориҳои буҷети давлатӣ ва маблағҳои махсус, инчунин аз ҳисоби маблағгузории шарикони рушд пешбинӣ гашта, қабулу татбиқи барнома барои солҳои 2020-2025 аз омилҳои мусоидат ба рушди таҳсилоти томактабӣ арзёбӣ мегардад ва дар ин замина бунёду сохтмони муассисаҳои нави таҳсилоти томактабӣ ва эҳёву барқарорсозии боғча кӯдакистонҳои аз кормондаву фарсуда гашта, мустаҳкам намудани пояи моддии техникии муассисаҳо ва фароҳам овардани шароити беҳтари тарбияи томактабӣ аз ҳадафҳои асосии барномаи рушди таҳсилоти томактабист. Дар вилояти Суғд дар солҳои охир ба рушди муассисаҳои томактабӣ эътибори ҷиддӣ равона карда шуда, дар ин замина дар 2-3 соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят шумораи зиёди боғча кӯдакистонҳои нав сохта ба истифода дода шуда, ҳамчунин кӯдакистонҳои аз кор монда эҳёву барқарор мегарданд. Дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд таи 2-3 соли охир 3 муассисаҳои томактабии давлатӣ 28, 35, 33 ва 3 кӯдакистонҳои хусусӣ бунёд гардида, тибқи нақша чорабиниҳо оид ба рушди зинаи томактабӣ ва 30-солагии истиқлолияти давлатӣ сохтмони муассисаҳои нав ба роҳ монда шуда, дар Ширхоргоҳ кӯдакистонҳои 4, 7, 9 корҳои аз навсозӣ пешбинӣ гаштааст. Дар шаҳри Хуҷанд 47 муассисаҳои томактабӣ бо 8000 кӯдакону хурдсолон амал мекунанд ва аз ҳисоби сохтмону бунёд ва аз навсозии иншооти нави соҳа шиддати фарогирӣ ба муассисаҳо то андозае коҳиш ёфтааст. Тибқи маълумоти шӯъбаи маорифи шаҳри Хуҷанд ҳоло теъдоди кӯдакони дар навбат қарор дошта 1620 нафар аст ва аз ин шумора 560 нафар аз боғча кӯдакистонҳо ба муассисаҳои мактабӣ равона мешаванд. Ин дар ҳолест ки солҳои қабли шиддат барои фарогирӣ ба муассисаҳои томактабӣ хеле зиёд буд. Яъне маҳз иқдоми рушди таҳсилоти томактабӣ ва амалишавии тадбирҳои шоистаи бунёду аз навсозии иншооти соҳа аст ки масалан дар шаҳри Хуҷанд сатҳи фарогирӣ ба кӯдакистонҳо беҳтар гашта, барои тарбияти фарзандон шароитҳои муосири таълиму тарбияи томактабӣ муҳайё мегардад. Ҳамчунин ҷалби мутахассисони соҳибтахассусу мураббияҳои соҳибмалакаву забондон дар кӯдакистонҳо, пешниҳоди саҳнаву намоишҳо аз ҷониби кӯдакон дар баробари забони давлатӣ бо забонҳои русиву англисӣ шаҳодат аз он медиҳад, ки сатҳи забономӯзиву забондонии кӯдакон беҳтар гашта, омодагӣ ба муассисаҳои мактабӣ тибқи меъёру стандартҳо ва консепсияи миллии таълиму тарбия амалӣ карда мешавад. Мувофиқи маълумоти боду ҳавошиносон, нимаи дуюми ҳафтаи равон низ ҳарорати ҳаво то 2 дараҷа аз меъёр зиёд гарм мешавад. Дар чунин ҳолат қисме аз сокинон кӯшиш мекунанд бештари вақти худро дар соҳилҳо гузаронанд. Оё обутобгоҳҳои маркази вилоят ҷавобгӯи талаботи сокинон ҳаст ё не, ҳамкоронамон дар гузориши навбатӣ мавзӯи мазкурро пайгирӣ намуданд. Гармиҳои рӯзҳои охири моҳи май ва чанд рӯзи аввали фасли тобистон якбора таъсири худро ба саломатии инсон бо хуруҷи бемориҳои сироятӣ дар кишварҳои сераҳолӣ расонид, ки ин вазъият нигаронкунанда мебошад. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, хушбахтона хуруҷи сироятҳои мавсимӣ ба қайд гирифта нашудааст. Аммо барои раҳоӣ ёфтан аз ин гармиҳо бештари сокинон вақти худро дар соҳили дарёи Сир ва обанбори баҳри Тоҷик мегузаронанд. Соли равон мавсими обозӣ ва истифода аз ин обутобгоҳҳо бо сабаби гармии ҳаво барвақт оғоз шуд. Бояд қайд намуд, ки соҳили дарёи Сир, ки дар ин мавсим ҳамасола серодам мешавад, ҷавобгӯи талаботҳои санитарию экологӣ ва бехатарӣ намебошад. Новобаста аз ин, сокинону меҳмонон аз он истифода бурда, ҳамарӯза бо фарзандони худ ба ин макон меоянду бархе аз онҳо баъди баргашт ба хонаҳои худ партовҳояшонро ба ҷойҳои зарурӣ напартофта дар соҳил гузошта мераванд. Ба гуфти дӯстдорони ин соҳил, аз шароитҳои солҳои пешина ҳоло дар ин макон чизе боқӣ намондааст. Ҳатто пайдо кардани оби равон барои даст шустан хеле мушкил аст. Оби нӯшиданиро бошад бо худ меоранд. Мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд бо дигар мутасаддиён тақрибан 2 сол пеш дар ин макон ҳам қубурҳои обгузарро гузаронда буданд ва ҳам ҷои махсус барои ҳам либосхушкунӣ ва ҳамчунин оббозӣ баъд аз оббозӣ дар дарё. Мутаассифона аз он имрӯз чизе намондааст. На қубурҳои обгузар асту агар бошад ҳам дар он обе нест, ки сокинон аз он истифода бурда бошанд. Ба гуфти чанд нафаре, ки мо бо онҳо суҳбат доштем оид ба шарту шароит дар соҳили рости дарёи Сир, барои мо гуфтанд, ки мутаассифона айни замон дар ин ҷо ҳатто ҳоҷатхонае нест. Корманди раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд, ки дар ин қисми соҳил фаъолияти шабонарӯзӣ доранд, қайд намуд, ки вазифаи онҳо танҳо наҷот додан ва расондани кӯмаки аввалия мебошад. Тасмим гирифтем бо мутасаддиён тамос гирем. Мутаассифона на ба занги телефонӣ ва на ба паёмак касе ҷавоб надод. Бояд қайд намуд, ки 2 сол пештар бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва мақомоти маҳаллии шаҳри Хуҷанд ин соҳилҳо ба пуррагӣ таъмир ва таъмин бо ҳама маводу ашёи зарурӣ гашта буданд, ки дар муддати кӯтоҳ бо сабаби бемасъулиятӣ бархе аз сокинон аз он чизе намондааст. Дар дохили ҷои оббозӣ ва либосивазкунӣ қубур ҳасту об нест. Дар соҳили дигар бошад одамон камтар ва сабаб бӯи ғализу беобӣ, алафҳои зиёд, нишасткурсиҳои шикаставу таҷҳизотҳои махсуси солимгардонӣ ва лангор. Дарахтони ташналаби хушкида ва партовҳои гуногун дӯстдорони ин макони гӯшаи зебои шаҳрро аз худ дур кардаанд. Бояд қайд намуд, ки ҳар сайёҳи дохиливу хориҷӣ, ки ба маркази вилоят меояд, ҳатман аз ин соҳилҳо дида намуда лаҳзаи он ҷо менишинад. Баъди дидани ин макону ин нишасткурсиҳо албатта саволе пайдо мешавад, ки гуноҳро дар кӣ бояд ҷуст. Ҳолати соҳили чап аз соҳили рост беҳтар нест ва чуноне ки мебинед, ҳам дар ин ва ҳам дар он соҳил ҳолат ягона аст ва бояд ки мутасаддиён дар ин фасли гарму бояд ҳарчи бештар масъулият ҳис карда барои сокинону меҳмонони маркази вилоят шароит фароҳам оварда бошанд, ки дар ин ҳавои гарм тавониста бошанд обозӣ кунанд. Ва мутаассифона бояд гуфт, ки дар ин ҳама бемасъулиятҳо на танҳо мутасаддиён, балки бархе аз сокинон низ гунаҳгор ҳастанд, ки баъд аз обозӣ кардан ин ҳамаро шикастанд ё валангор карданд ё партоби худро партофта бармегарданд ба хонадони худ. Баҳри ободии ватан ва зебоии кишварамон ҳар яки мо бояд масъулият ҳис кунем. Қудратулло Раҳматуллоев, Хайрулло Хоҷаев, Ахбор. Ба муносибати ҷамъбаст гардидани соли хониши 2020-2021 дар шаҳри Хуҷанд маросими супоридани диплом ва стипендияҳои роҳбарияти маркази гуманитарии муосир ба номи Уильям Шекспир ба хатмкунандагони ин боргоҳи маърифат баргузор шуд. Дар ин чорабинӣ ба 40 нафар хатмкунандагони фаъол стипендия ва ба зиёда аз 120 нафар дипломҳои дараҷавӣ супорида шуд. Дар тарабхонаи қасри сафеди шаҳри Хуҷанд маросими супоридани дипломҳо ва стипендияҳои роҳбарияти ташкилоти ҷамъиятии маркази гуманитарии муосири ба номи Уильям Шекспир ва хатмкунандагони ин боргоҳи маърифат баргузор шуд. Дар чорабинӣ сараввал устодоне, ки дар таълиму тарбияи шогирдон саҳми назаррас гузоштанд, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. Сипас 40 нафар хонандагони беҳтарин, ки дар соли хониши сипаришуда бо баҳои хубу аъло хонданд, бо стипендияҳо қадрдонӣ гардиданд. Стипендияҳои таъсисшуда аз 40% тахфифи нархи таҳсил, озод намудани хонандагон аз пардохти музди якмоҳаи таҳсил ва баргардонидани як қисми музди таҳсил иборат буд. Я очень рада, что попала в этот центр, потому что этот центр очень, у него хорошая атмосфера, отличные учителя. И я выражаю свою благодарность учителям Шекспира, учителям этого образовательного великолепного центра. Сегодня у нас был выпускной, и мы получили грандиозные подарки. У нас прошла церемония вручения дипломов, на что я очень благодарна, что получила сегодня стипендию. Ҳамчунин 122 нафар хонандагоне, ки соли хонишро бо муваффақият дар бахшҳои интенсивии психология, фалсафа ва инсоншиносӣ бо забонҳои англисию олмонӣ хатм намуданд, соҳиби дипломҳои дараҷавӣ шуданд. Ба ин хонандагон дипломҳои таъсис намудаи роҳбарияти марказ дар фазои тантанавӣ супорида шуданд. Тӯли 2 сол ҳаст, ки таҳсили илм мекунам. Дар ин ташкилот мо на танҳо бо омӯхтани забонҳои гуманитарӣ, балки омӯхтани забонҳои, балки омӯхтани ҷомеашиносӣ, равоншиносӣ ва фалсафа машғул будем. Дар ин ҷо тарзи гузаштани дарсҳо хеле шавқовар мебошанд ва барои талабагон, барои инкишофи фикронии онҳо ва ҷаҳонбинии онҳо хеле кӯмак мерасонад. Маврид ба зикр аст, ки ташкилоти ҷамъиятии маркази гуманитарии муосир ба номи Уильям Шекспир дар шаҳри Хуҷанд аз соли 2006 инҷониб фаъолият дорад, ки ҳазорҳо нафар ҷавонону наврасон дар ин ҷо забонҳои хориҷиро омӯхтанд. Дар охири чорабинӣ барномаи рангини фарҳангии хатмкардаҳои ин марказ пешкаши ҳозирин карда шуда, ба чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид.